Assalomu alaykum. Bu shuma Ma'murjon Suvanov az kanali Ma'mur Aziya. Imroz panshanbe qaror dorim dar panshanbe bozori nohiyai Jaloliddin Balxi dar in video syomka kardem. Buqoy kalon, mayda, sredni hamma наводи буқо ҳаст. Видеоро то охирша тамошо кунед. Агар шумо дар канал меҳмон бошед ҳатман обуна шавед. Рафтем. Мана бисмиллоҳи раҳмони раҳим сар кардем. Ай буқаи калон. Buqayi Karpati kalon farbe narxi 16000 budast. Bozor ay 14000 sar kadagi to 14 sahar to 15 ram kadast. Mana buqa. Devuna. Balandish kadim akay 10 nusu. Buqayi navbatimon buqayi Karpat. Bozor irat 8000 800 kidan ayta bolo galzana bozor to 800 narx karast joy pul girish ayda bolo خریدار شو buqay yakon siyah Karpat manay buqay siyah buqay deyim buqay zar ardisha 25000 guftesta ardisha ne 21500 guftesta na guftesta 20000 kar deyin 20000 kadas aka ardisha yak joya 20000 kadesta oli rozi nashida oli ولی روزی نشده اونو با چورا دو نه بقای نوبتیمون بقای کلون нархи 16000 будааст. бо савдо мешава. бозор то 14000 нарх кардааст. мана кафош буқа но буқаи навбатимон буқаи Карпат 98 рози нарх кардеста. рози нест. буқаи Карпат 98 бозор нарх кардеста. рози савдо кардеста бародаро. хонада 10500 кадам мега. хонада 10500 надодааст. иҷо оварда 98 кардеста иҷа. мана буқаи Карпат буқаи савдо шидаги 12100 сомон рози савдо шидааст. буқаи Карпат 12100 сомон рози савдо шидааст. мана буқачаи навбатӣ рози намҷа бародаро савдо кардестанира 84 кардестан. рози нест оли соҳибаш рози савдо кардестан бародаро. май братан савдо кардестан. уна братани шапкаш сурб. буқаи навбатимон буқаи Карпат 11000 гуфтеста. бо савдо мешава. бозор 97-98 нарх кардеста. буқаи хафош фаро дашта гап нест. буқачаи навбатӣ буқачаи Карпат саҳар 66 харидага. ози 7500 бо савдо мондага. бузург ози 68 кадеста мега. буқачаи навбатимон буқачаи Карпат нархиш 7000 будааст. бо савдо мешава. бозор то 62 нарх кардааст. мана буқача кафош мана буқачаи навбатимон мана 4000 мана буқача 4600 бозор нарх кардааст. мана буқача мана буқачаи навбатимон буқачаи зард мана пародаша бинед Карпат 6500 будааст. бо савдо мешава. бозор то 6000 нарх кардааст. буқачаи девона
буқаи сиёҳ нархш 9000 будааст, бо савдо мешавад. Бозор то 75 нарх кардааст. Каталог 7500 бозор нарх кардааст. ма буқаи карпат, дута буқаи карпат будааст. нархш 10000 бо савдо мешавад. бозор 87 нарх кардааст. Ози мана савдо кардааст. братано савдо кардааст. манаи буқа ай кафош манаишан ҳамон нарх 10000. иша бок камтарак арзонтар нисбат ба ин нарх кардааст. ин сиёҳша барое ки маъридатар будааст. пародашам нисбат ба ин дига хела ма буқаи навбати ма буқаи средни барои бастан қадаш бастар пародаштане ки ягон камбуди надора 8000 будааст. бо савдо мешавад. бозор то 72 нарх кардааст. набқача набқачаи навбатимон 7 гуфтена 7 бо савдо мешавад. ямидака 7 бо савдо мешавад. чанд кад бозор 74 канеса 74 не чанд кад бозор 67 диди бозор 67 нарх кардааст. то 67 нарх кардааст. чанд сола боша медонед солша сола боша қариби 2 сола қариби 2 сола будааст. на буқаи савдошудаги нархи реални ман шумо ҳисоб кардесиан 7050 сомон савдо шудааст. ман ҳозир барака шудага бачаи заргарӣ гирифтаа. во гуфтаи на буқаи навбатимон 7500 бо савдо мешавад. 60 чанд кад бозор 76 8 будааст. 7 не 8500 савдо мешавад. бозор 76 нарх кардааст. буқача барои бастан мана харобтар барои боқидан солша медонед солша намедонед 2 сола будааст. 2 сола мана буқаи калон буқаи устувон ғавз пародаш соз карпат наҳним ҳазор будааст. 9,5 дидеңизма 9000 неч қиляп бозор бозор 82 8200 бозор нарх кардааст. мана ай кафош буқаи манаи братан мана буқаи навбатимон нархш 7500 бо савдо мешавад. бозор ровна 1000 сум кам 6500 нарх кардааст. бозор мана буқача мана буқачаи ёш буқачаи майдак 58 будааст. 58 дидеңизма 58 deyapman, bozor 45-46 qilyapti. 58 будааст. бо савдо мешавад. бозор 45-46 нарх кардааст. мана ин буқачаи зарда мана дута буқачаи ёш 6000 будааст. мана пародаш состара иша 52 кадай мана иша 48 сиёҳша 48 бозор нарх кардааст. ҳар душа якҷоя 9200 нарх кардааст. дута буқачара буқаи карпат мана нархш 7500 будааст. бо савдо мешавад. бозор то 68 нарх кардааст. мана буқаи карпат мана буқачаи навбатимон буқаи швед будааст. нархш 8500 бо савдо мешавад. бозор то 73 нарх кардааст. мана буқаи қафош мана буқаи навбатимон нархш 6300 будааст. бо савдо мешавад. бозор то 53 нарх 57 нарх кардааст. солша медонед
солаш ҳамин яксола думоа ё семоа. Яксолав дума ё яксолав семоа будааст. Мана дута буқа якҷоя 7,500 ҳардуш 7,500. Бозор ҳардуша 13200 нарх кардааст. 13200 ҳардуша якҷоя бозор нарх кардааст. Мана буқаи навбатимон 8000 будааст, боз савдо мешавад. Бозор то 69 нарх кардааст. барои диққататон раҳмат. Дастгириро фаромӯш накунед. раҳмат, саломат бошед. дар амони Аллоҳ.